Ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, боз ҳам новинкаҳои беҳад фасон омадагай 160 сомонӣ. Инора бо корейский поплин меган. Ина қафошон чиқалиай равсаки хушрӯ бори навай гулошонам аҷоибай ба сангошон пыррай санги хамилён ҳамаш гулои чида гулои хушрӯай. Ина марҳамат сангошон наздикаки хамилён гулоша бинед чӣ хушрӯай. Кадомиш дар кор мешава бори навай дер накунед духтаро ҳамин 1 ё 2 рӯзда тамом мешаванд. Ино барои ҳавай кадомиш тамом мешава барвақтарак нависен кадомиш дар маъқул мешава барвақтар нависен тамом нашида заказ кунед. Марҳамат ина намудам ҳастай ҳамаи ҳамино як нархан 160 сомон донадай. Оптумда бо арзон мешаванд ино. Ина диден оптумда бо арзон мешава. На нигоҳ кунед аҷоиб буд. Донада ҳамин нархай 160 оптумда бо арзон мешава. Мана ина мегулам беҳад гули хушрӯай и розовиякай якам сафед омадастай гулакош наки розовиян. Мана сангош санги хамилён. Ана ҳозир се ранг аз анамин нусха омадай бисёр ҳам хушрӯ и корейский поплин ном дорад. Марҳамат чиқа рангои хушрӯ зард, салатви ва сирх. Бина кадомиш дар кор меша духтарако скриншот карда мада дар WhatsApp партоен суратча ма шумода фаҳмонам. Ира бина чӣ хушрӯчан. Инчунин анаминоям новинкаян. Сангои дизайни наздики зиёд доранд. Гулош гулои люкс. Нархаш 160 сомон. Марҳамат анаинаш боша материалаш атласниай. Поплини атласния ина сангои хамилён задагӣ ази ду ранг дора. Ду ранги фасон. Марҳамат метавонед дархост кунед. Бисёр гулои хушрӯча. Бо ҳамин нами навори новинкора ҷамъбаст мекунем духтарако. Кадомиш ки дар кор мешаванд марҳамат намехе аз рӯи видео сурат гирифта мада партоен дар WhatsApp ма шумода доставкара фаҳмонам. Боқи саломат бошен. Хайр.